Так, ҳозир мо ба кабинети окулист ё доктори чашм мебарем. Профессор Кадиров Зиёратшо Абдуллаевич. Қабулгоҳ. Дар ин ҷо доим администратор мешинад. Метро ки бурмадӣ, тарафи выходи 3-4 меой. Айдарни метро 6-7, мақсад то 7 нишон додаги, ай 3 то 7. Сосновая улица, инам тараф болои меше, рост ба ҳамин пеши чия мерӣ? Пеши доктора. Яъне ки айдарни метро ки бурмадӣ, ай сини центр ки омадӣ, сини куни чӣ меброӣ? Тарафи ақиби метро мегардӣ, ай 3 то 7 знак нишон додагиай, омадӣ рост тарафи ина чорум ход. Сосновая улица мега, ҳам тараф меброӣ, рост омадан мегирӣ. Боз дальше нишон медиҳем. Ҳами чорум ходи метро Котельники ки бурмадӣ, ҳам хел меи мардум қаторан. Хай, агар бегаҳ омадӣ, рӯзша намедонам. Хай, ман бегаҳ съёмка кардастам. Иншаалло мекунем та рост меои, бародари азиз. Ҳамаша ҳозир нишон медиҳем. Яъне ки то пеши доктора ки, яъне ки чӣ хел аст, истироҳ аст. Ина мардум хай дар автобус мешинанд, баъди кор ҳар шаҳр мераванд, аллоҳу аълам куҷо. Бахшиш ки акову модарону додароне ки тамошо мекунӣ, яъне телефон мебарка, мо ҳам деҳқонием. Дӯстони азиз, уна метрои Котельники рост ки бурмадаям, чорум ходаш рост ҳами хел меои, дасти чап унаҳа доми калуна ки дидӣ, дасти чап рост ҳамиса баровар. Ина иҷа бо до питса нависаги, ҳами хел хулоса рафтан мегирам, доми калун дар пушти ҳамаяй. Боз иншоалло дальше нишонтон метем. Азиз, ҳамун хеле ки нишон додем, ҳоам доми баланд, яъне ки то охир шаман омадам. Аз он метро ки бурмадӣ, чорум ход Сосновский улица ҳамиса бурмадем, на доми калуна нишон дода истодам. Ба ҳамин раҳи калун рост омадан мегирем, меоем, меоем, дӯстони азиз. Ин ҳами дом ай пешту меброя. Доми калун, яъне ки пеши ҷои пешинаи профессор. Уҷои профессор иҷа нест, ҳами дома аз ӯ параш ҷо гирифтагиай. Ин иҷа ремон рафтааст, дӯстон, агар кадмед омадӣ, кадмед пиёда боша, ина ба танатана инҷа лес мешава, яъне ҷангал мешава. Ба ин хел пиёда мере, ҳамта оз бо ус нишон ту метим. Ай ӯ параи ҳами дом мегзаре, ҷои доктор мешава. Агар ба мошин бире, ин ҳами та мере, ҳами доми калоне ки десуде, аз тарафи ӯ параш мере, аз ҳами доми калоне бигем, дӯстони азиз, аз ӯ тарафа шашум падез, ҳоз бо нишон ту метим ҳама. Худо нигаҳдор, дастгирӣ, пешравӣ. Хуб, дӯстони азиз, ин вақте ки ҳам дома гуфтам нишон метем, инҷа додо клиника меган, инҷа нест, ҳаму ҷои профессор, дуо клиника дурусттараш. Ҷои профессор инҷа нест. Ҳамин ба ҳамин дома гуфтам ку аз ӯ тарафш мерем. Ҳозир нишонтон метем. Хай, акиҷаш тез. Дӯстони азиз, ҳамин дома аз ин параш омадем, ина ҷангал, ина мардум рафта омада истодиян. Ина улица Строители 5. Улица Строители 5 мешава. Дӯстон, ҳозир я нишонтон метем. Строители 5 подъезд 7 до 12, а ин нест, ана и улица Строители 5, ина аз амҷа аптека, ина ҳам дами аптек медоред, дӯстони азиз. Ина подъезд 1 то 6 меша, ина дами шашумаш медоред. Ина дӯстони меҳрубон, ҳамаша ина нишон додам. Хиёл мекунам ки ба ҳамара уже фаҳмо шид. Ина аптека, медицинский центр, ина сева хурду хӯрок медрош, ҷои хоби пеши профессор. Гапчап ҳам гап. Ина дӯстон, бале, бо ҳам корбор, бо ҳам гапчап. Ин ҳам тамидрои бахил махил, рач прач. Шурӯ, ассалому алайкум, духтар пухтар азиз, меои инҷа бахила. Чун ҳаминҷа бахила кора мегирӣ ба одобона. Шурӯ нуҷа хулам шиштагӣ бо аптек дорану гапчапави. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, худо нигаҳбонтон боша. Дӯстон, ман ҳамаша аввал раҳ рӯи ҳамин барнисара нишон метиҳем, ҳамаша мемонам, маскама бандам ки дар барнисаем. Чӣ хеле ки мақсад пештара нишон дода будем, тӯли 5 моҳ, 6 моҳ пеш ҷои акай зиёратшоро съёмка карда будем, дар адрес пешакиш буд. Ин адрес пешакиш ҳозираша бигем дар рӯи экран мемонем иншаалло. Боз мерем оҳиста ба кабинети акай зиёратшора, баъд оҳиста оҳиста иншаалло нишон медиҳем ҷои регистратурашу. Ина боз звонок кабид, дурмада баро пай қадам рафтем. Пеши акай зиёратшора мерем. Ина кабинетошон аст. Хуб, дӯстони азиз, кабинет. Аппарат кухня хулоса операционный. Хуб, дӯстони азиз, ҳозир мо медорем кабинети профессор Кадиров Зиёратшо Абдуллаевич, профессор, уролог, эндокринолог, хирург, онколог, заведующий. Хулоса ҳам хел чап чап беҳад ососа. Доктор, мумкин аст? Салому алайкум. Алайкум ассалом. Хуб, дӯстони азиз, доктор Зиёратшо, профессор, бишинед. Инаи шогирд акам Роде, ки ҳама вақт дар хизмат, алҳамдулилло. Мо рости як салом карда будем, саломи бо барои шумо, дӯстони меҳрубон. Хуб аст, дӯстони меҳрубон, доктор Зиёратшо, ки мо тӯли зиёд, алҳамдулилло, як сол мешиносемаш. Съёмка и аввали мо дар адреси гузаштагишон буд, алҳамдулилло, съёмка карда будем, доктор ҳамаша гав зад буд. Камакак як дом иса бигем омадагиай. Ҳозир доктор гав мезанам масъалаи кору користунша, баъзе саволош метем, иншоалло. Худша шинос мекунам барои обуначиое, ки нав дар ман бигем подписаться кардагиян ё аккаунт додарое, ки мақсад бо тамошо менам ба атарак бидонем. Яъне ки хоҳиш мекунам аз ҳар як адим шумо ба диққат гӯш кунед, ки агар рӯз омадаи ҷои доктор, доктор як аз беҳтарин шахсҳо ва бигем одамои чӣ хел бигӯм, хизматкардаи Тоҷикистон ва Россия ҳастанд. Доктор, ябода, салому алайкум. Салому алайкум, акаи Зиёратшо доктор. Хоҳиш мекунем, бародаро, ба диққат шуморо гӯш кунанд. Вазифаи шумо дар ҳамиҷа дар хизмат кардани мардум аз ҳисоби медицина камтар мефаҳмам, маълумот медодӣ, ки то фаҳмондадиҳӣ ва оянда ки биёянд, дар хизмати ҳамаё бошед, иншаалло. Салому алайкум, ҳамдиёрони азиз. Ҷараёни асосии ин маркази ташхиси мо ташхиси ва табобати касалҳои бенасл, ҳам занон, ҳам мардон, касалҳои простатит, касалҳои гурда, касалҳои хечак ва касалҳои санги гурда ва хечаки дигарро мебошанд. Дар солҳои дар ин сол, имсол ва соли гузашта мо ба маркази мо бисёр оилаҳое, ки фарзанд намебиёянд, ҳамоно вай карданд, муроҷиат карданд. Ва бояд қайд кард, ки баъзе оилаҳое ҳастанд, ки 6-8 сол то 10 сола дар дигар касалхонаҳо гирем, дар дигар духтурҳо табобат карданд. Ва мутаассифона дар байни инҳо баъзе мардҳое ҳастанд, ки ва ё тамоман фарзанд намеёбанд, лекин духтурҳо, табибо ҳаминҳоро бароё нагуфтанд. Инам як чӣ хел кори хай, кори хуб нест, кори нағз нест. Барои ҳамин яке аз сабабҳо, яке аз мақсадҳои асосии мо ҳамин аст, ки ҳамон оилаҳое, ки ба пеши мо меоянд, мо бояд фаҳмем, ки ҳамонҳо фарзанд меёбанд ё намеёбанд. Агар фарзанд ёбанд, мо ба ёро ягон муроҷиат муолиҷа мекунем. Агар ба шарти бинем, ки ягон илоҷ надоранд, моро ба ёро хабар кунем, ки дигар ба дигар табибҳо муроҷиат накунанд ё ки ягон роҳи дигар отанд, ки чӣ хел ягон фарзанд калон кунанд ё ягон роҳи донорӣ мегӯянд, вайро кунанд ё ки дигар корош кунанд. Имсол қариб ҳашта беморе ба мо муроҷиат кард дар ҳамин сол худаш, ки ва ё тамоман фарзанд намеёбанд. Баъзе вақт мешавад, ки найчаҳое, ки оби мардӣ мебарояд, ҳамон нестанд модарзодӣ. Ҳаминам баъзе духтурои мо пинҳон мекунанд ё ки намефаҳманд. 6 сол, 5 сол, 8 сол ин касалро бекор табобат мекунанд. Ин фоида надорад, ино фарзанд намеёбанд. Ино мумкин ки сунъӣ кардан, мумкин ки вообще наёбанд. Барои ҳамин инора ҳаматарафа ташхис кардан накун. Солҳои ахир касалҳои простатит мегӯянд, касалҳои музики ғадуди зери хешак мегӯянд, мардҳода бисёр шудааст. Инҳо ин касал инам барои ба осложнение мегӯянд ё ки акс мегӯянд, бисёр мебиёрад. Яке аз осложнение ин ҳамун вай кардан, вайрон кардани сифати сперма мешавад. Барои ҳамин ин касалҳоро ҳаматарафа ташхис ва муроҷиат кардан. Ва ғайр аз ин, яке аз касалҳои, мисол бигирем, бисёр паҳншуда ин варикоцеле аст. Варикоцеле ҳам қариб дар 15 фоизи мардҳои ҷавон вай муайян мешавад. Инам яке аз сабабҳои бефарзандӣ шуданаш мумкин. Барои ҳамин ино ягона роҳи ин касалҳо ин ҷарроҳия. Ҷарроҳӣ мушкил нест. Ҷарроҳӣ где-то тақрибан як 20 минут давом мекунад. Вай ба наркози, чӣ хел, наркози местный мегӯянд, бе наркози общий. Ҳамон ҷое, ки ҷарроҳӣ мекунем, ҳамунҷаро укол мекунем. Ба мавзӯи қишлоқӣ бигирем, ба воситаи укол. Ба воситаи укол мо қатъи касал гап мезанем, баъд як 15-20 минут ҷарроҳӣ тамом мешавад, баъд як где-то як соат хоб мекунад, хеста меравад. Беҳтарин доктор, яъне ки акай Муродбек ҳам тӯли чанд қадр мешиносем, алҳамдулилло, медонем ки аз беҳтарин докторо уролог. Ки дар шӯъбаи шумо вазифаи акай Муродбек чи аст? Агар вазифаи Муродбек ин ҳамчун як мутахассис гӯем уролог, барое ки ман як худам тоқа ҳамаи касалоро дида, ташхис карда, табобат карда наметавонам. Барои мо чанд касем, яке аз ҳамун гӯем мутахассисои пешрави мо, шогирди мо Муродбек аст. Беҳтарин доктор, агар ки имконият боша, яке аз камтар, агар чӣ мегӯянд, кӯтоҳ карда дар инҷо, кӯтоҳ карда инҷо мефаҳмондед, то мардум мо масалан ҳисоби простатит беморӣ аст, иншоалло дар ин ҳаракат мо хубтар нарса мефаҳмем, иншоалло. Яке аз ҷараёнҳои мо ин ташхис ва табобати касалии санги гурда, санги гурда хечек. Бисёр вақт мешавад, ки санги гурда поён фуромада ба воситаи найча мебирояд. Дар ин ҷо бояд қайд кард, ки санг чанд намуд размер дорад. Ин бисёр барои чӣ ман ина мегӯм? Ин барое ки баъзе сангҳое мешаванд, ки мисол 4 миллиметр, 5 миллиметр, 7 то 8, 9 тараф. Мо ҳаминҳоро метавонем, ки бевоситаи ягон табобат лазер инҳоро мо хуб табобат карда инҳоро бурорем. Баъзе вақт мешавад, ки ино дар касалхонаҳо меғалтанд, санги майдан бошанд, фиреб карда оператсия кардан, ҷарроҳӣ карданашон, лазер карда, лазер карда, лазер мекунанд. Барои ҳамин мо инҳоро ҳамаш ташхис карда, мувофиқи ҳамун размери ҳамун баъд табобат. Баъзе вақт мешавад, ки инҳоро дар касалхонаҳо худ ҷарроҳӣ мекунем. Яке аз ҷарроҳиҳои асосии мо ин ташхис ва табобати оилаҳои бесфарзанд, бесплодӣ мегӯянд ба русӣ. Ну, дар бораи сабабҳои бефарзандӣ мо дар ҷараёнҳои пеш гуфта будем. Лекин камтар бояд ман камтар қайд кунам, ки сабабҳои бефарзандӣ бисёранд. Мисол бигирем, касалҳои эндокринологӣ, варикоцеле, касалҳои воспаление ё ки варам мегӯянд, ягон травма шуданаш мумкин, вот, касалҳои инфексионӣ шуданаш мумкин, баъзе вақт мешавад, ки ягон опухоли тухмо мешаванд. Ино ҳама ҳамин бар бефарзандӣ оварда мерасад. Ин дар бораи мардако ман мепурсам, занакора дигар гинекологҳо мебинанд. Яке аз сабабҳои бефарзандӣ ин простатит аст, ин варами ғадуди зери хечак. Ин яке аз касалҳои паҳншаванда дар байни ҷавонон, мардони ёш мебошад. Сабабҳои ин касал бисёранд, лекин як осложнение бисёр метавонад простатит. Мисол бигирем, баъзе беморҳое ҳастанд, ки як умр дард шикоят мекунанд, пешоб тез тез меравад, месӯзад, корҳои мардӣ суст мешавад, баъд бефарзандӣ шуданаш мумкин аст, барое ки ин дар сперма таъсир мекунад. Ба ғайр аз простатит, яке аз ҷараёнҳои мо ин касали варикоцеле мебошад. Варикоцеле тақрибан дар 15-20% мардони ҷавон вайгӯ мехӯрад. Варикоцеле чанд намуд мешавад, дар инҷо ҳастак. Ина мисол бигирем, анамин норма. Дар норма ҳамун температура тухм 33 градус. Вақте ки, значит, варикоцеле пайдо шуд, ҳамин температура зиёд шудан мегирад, 35, 37. Дар ҳамин баланд шудани температура фаъолияти тухмдон суст мешавад, то есть дар тухмдон сперматозоидҳо пайдо мешавад. Барои ҳамин суст мешавад, баъд сперматозоид суст мешавад, ин барои бефарзандӣ овардан ҳамин мумкин аст. Барои ҳамин ин касалҳо дар мо бисёранд. Ягона роҳи табобат ин ҷарроҳӣ аст. Мо дар ҳамин ҷо худам онҷо оператсионӣ дорем, инҳоро ба уколе, ки дар ҳамон ҷое ки ҷарроҳӣ мекунанд, ҷо местный обезболивающий мегӯянд, ба воситаи ҳамон ин мо инҳоро ҷарроҳӣ мекунем. Ҷарроҳӣ тақрибан як 20 дақиқа давом мекунад ва бемор баъди где-то ним соат ё як соат мо вай ҷавоб почакашона меравад. Профессор, як саволе, ки ҳозир бигем, дар тамоми кӯчаи ҳамин Тоҷикистону Россия паҳншудагӣ масъала ҳам простатити ҷавонон, яъне ки баъзеёш, агар ки бигем, открыто бигем, хобухезшу сус мешавад, ё ки мақсад ҳамин касал дар тамоми, хусусан ҷавонон, ки даже 18, 20 то 25 ё ки бахай болотар, ҳамин хела бисёр шудаги ва баъзе доруҳое, ки мақсад як Туркия бинем, чо бурмадан мази, крем ва хелиё, ҳамин сабаби пайдоишиш чия? Табобати асосӣ ҳамин чия, ки ба ҷавонон ба ҳамаи сатҳ кунанд, мақсад ҳамун Чӣ мегӯянд, дарав мегиранд, истифода мебаранд, шумо бо дигар ҷоҳошро зарар накунанд. Ҳамин як фаҳмондадиҳӣ мекунед, иншоалло хуб мешид. Значит, сабаби асосии пайдоиши простатит чанд намуд аст. Лекин сабаби асосӣ ин инфексия аст, микроб. Вақте ки ҷавонро дар ҷои хунукӣ бисёр кор мекунанд, шамол метиҳанд, ҳамон инфексия ё микроби мегӯянд дар бадани одам вай вуҷуд дорад. Дар гулӯшай, дар бинишай, дар шишкамшай. Ҳамон оста-оста авҷ мегирад, мерад ба предстательный железаро мерасад. Вай воспаление мекунад. Вай дар кадом ҳолат мешавад? Дар ҳамон ҳолате мешавад, ки мисол бигирем, организм иммунитеташ чист бошад. Инфексия, ҳамон микроб авҷ мегирад. Ё ки мисол бигирем, одам тез-тез шамол метиҳад, ё ки ягон ҷои хунукида кор мекунад, ё ки значит баъзе вақт мешавад, ки одам чанд моҳ, чанд сол ба занак намерасад, и застой мегӯянд. Инам як сабабҳое. То есть сабабҳош бисёранд. Ну хароб шудани асаб, инам вай ба простатит оварданаш мумкин аст, то есть касала авҷ доданаш мумкин аст. Барои ҳамин ҷо ки мисол гирем, одам агар дар ҷо бисёр шинад, вақте бисёр мешинад, хунгардии ҳамун чӣ хеле мегӯянд, гидратрофия, ҳамун предстательный железа суст мешавад, застой мешавад. Застой кишид, значит хунгардии ҳамун железа, вай предстательный железа вайрон мешавад, вай варам карданаш мумкин. Таксисто эҳтиёт кунед, таксисто. Таксисто вай бояд вай кунанд, ҳар як соат, 2 соат пас бояд, 10-15 минут пас раҳ барад. Ман доим вайро мегӯям, ки шумо 2 соат ҳай кардед, 10-15 минут бироед, гардед онҷо дар гири такси, пеш як танш, барое ки бояд на ин ки простатит, бояд дигар касалҳо шуданаш мумкин аст. Барои ҳамин бояд бисёр ҳама хатараш бармеяд, ки осложнениҳои простатит бисёранд. Чӣ хеле ман уже гуфтам, момбаргам, баъзе касалҳо ҳастанд, ки ҳамин осложнение дар асаб мезанад. Вақте ки дар асаб зад, ӯро табобат бисёр қин мешавад. Вай мегӯянд, значит, вай невропатолог мегӯянд, астенический, астеноневралгический синдром мегӯянд. Вай бо баъзеш то невролог, психиатр рафтанаш мумкин. Хуб, доктор, беҳтарин, раҳмат барои суханои беҳтаринат. Вазифа ва отделение, ки дар ҳамҷа шумо доред, яъне ки центри медицинаи шумо дар ҳамҷа аз кадом духтуро иборат аст, кадом кабинетро, чӣ намуд, яъне ки беморҳоро дар ҷои шумо муолиҷа кардан ё табобат кардан мешавад, кадом намуди духтуро дар шумо ҳаста, гинеколог ё ки барои зубной чӣ ҳаста, ки ҳамҷа агар имконият мешид, мерафтем кабинет ба кабинет, нишон медодӣ, ки мақсад мардум то мефаҳмиданд, ҳамин намуди касалҳо дар шумо табобат ё оператсия ё ки мақсад УЗИ карда мешавад. Иншоалло, агар имконият бошад, барои нарх наво иншоалло. Чӣ мегӯям, барои суҳбатҳои хуб. Иншоалло, бачаҳо, ба диққат гӯш кунед, ҳар як сухане ки мақсад профессор гуфтааста, и барои худмон, барои ҷомеа, барои фарзандонмон, барои ояндаи худмон иншоалло фоиданок аст. Муҳтарам доктор, ҳамаи ҷои отделенияи шумо, центри больницаи шумо аз кадом намуд табобатҳоро мекунанд, кадом намуд духтурое доред, ки мақсад УЗИ, уролог, хирург, чӣ намуд касалҳоро дар ҷои шумо оператсия кардан ё ки УЗИ кардан, ё ки мақсад духтурои занона, мардона, аз чиё вобаста? Мехоҳам камёра пурра карда мардума иншоалло оҳиста оҳиста нишон диҳем, то бифаҳмам, ки чӣ намуд касалҳо дар ҳамин табобат карда мешаванд дар ҷои доктор Зуратӣ, иншоалло. Ман чӣ хел дар боло қайд кардам, ҷараёни асосии мо ин табобати касалҳои бефарзандӣ. Барои ҳамин инҷа мо як чандта уролог дорем, ин як чандта гинеколог дорем, гинекологҳое ки таҷрибашу калон аст, барое ки касалҳое ки фарзанд намеёбанд, ҳар хел гинеколог барои табобат кардан. Ҳамон ҳолати, бахш пеши гап, ҳамон ҳолати гинеколог, савол дар ёдам, ки дар ҷои шумо ба қайд гирифтани занони ҳомиладор, яъне ки ҳаст? Дар ҷарам ҳаст. Модарони азиз, кадме ки бародаро ки ҳомиладоранд, янгоҳо, апоҳо, хоҳаро, дар ҳамин ҷарам ба қайд гирифта мешавад, яъне ки пешакии ҳомила дар таҳти назорати гинеколог ҳамҷа мешавад, иншоалло. Метрои Котельники та адресоша монда, мебинем, худ доктор нишон ки иншоалло. Ин кабинет кабинети уролог ва кабинети гинеколог аст. Мо ина инҷа ташхис мардон мешавад. Дар ин кабинет мо яке аз аппаратҳои пешқадам, чӣ хеле мегӯянд, ҳозиразамон, фирмаи вай Самсунг мегӯянд, яке пешқадам, тамоми намуди, значит, касалҳоро дар инҷо мо ташхис мекунем. Касалҳои терапевтиян, гинекологиян, урологиян, ҳамаи чорта намуд датчик дорад. Дигар аппарат ай чор датчик зиёд надорад. Ҳамин ҳамаш ҳастанд. Сифаташ бисёр баланд аст, сифати ва нишон диҳед, барои ҳамин инҷа ягон проблема нест. Агар ки савол бо ҷона бошад, гинекологҳо дар назар дорем, яъне ки фақат занҳо ҳастанд барои модарҳо. Гинеколог мо ҳама занон, ва ё худшон мебинанд, мутахассисан ҳам мебинанд, ҳам худашон. Савол агар ки нотуғ набошад, яъне врачан, медсестра нестанд, баъзе медсестра хоҳарон ҳастанд ки мебинанд ку. Духтури гинеколог. Врачан, хондагӣ, яъне ки институт чӣ мегӯянд? Мединститут 7-8 сол хондагӣ, таҷрибаи калон дорад. Таҷрибаи калон дорад, дута гинеколог ба худ дорад. Мо мерем дарс иншоаллоҳ. Хуб доктор, ба ғайри мақсад чизои УЗ ки занонҳо мақсад дар инҷа хоҳарон мебинанд, гинекологҳо, яъне ки ҳамаи ташхиси занона мекунанд, бо чӣ чизо дар ҳаминҷа дида мешавад дар ҳамин ҷои шумо аз ҳисоби хоҳарое ки хизматрасонӣ менамоянд барои занонҳои худмо, барои хушрӯ кардан, безеб кардан ҳамин чизо? Ба ғайр аз гинеколог мо боз духтури косметолог дорем ки ба воситаи вай кор мекунанд, мисол ролик сатар мекунанд, баъзе ҷоҳои рӯй бошад ё дигар ҷо бошад рушд мекунанд. Ҳамтаре ҳаст. Шурӯъ кардан, яъне шурӯъ кардан. Агар ягон кас ки вай дошта бошад, марҳамат муроҷиат кунад, вай мекунад. Дӯстони худо, ба тарзи чи бигем кучаги хидмо барои рушд кардани рӯҳо қирмоқтир баъзе хоҳарҳо мақсад рӯҳошу баъзе чизо доранд, ҳамонро мақсад рушд мекунанд, оператсия мекунанд, яъне ки чистка лицо не, чистка лицо намедорад, просто барои косметология чӣ мегӯянд? Косметология. Косметология. Худованд нигаҳбон, ҳай бо дарс тамошо мекунем. Так, ҳозир мо ба кабинети окулист ё духтури чашм мебарем. Ин значит кабинети духтури чашм, ҳамаи аппаратҳо, ҳамаи таҷҳизот ҳастанд. Яъне ки барои духтури чашм ҳам духтур доред ки мебинад барои духтури чашм доред, боз дар ҳамин дом зиндагӣ мекунад хона. Барои бачаҳое ки чашмошон як хиран ё ки очки доранд ё ки дард мекунанд, иншоалло зрение пасту баланд, духтури чашм ҳаст ки ба тамоми санъат иншоалло шуморо муолиҷа карда, мақсад бо фаҳмондадӣ метавонед. Доктор, бибинед шумо. Чира нишон диҳед? Инҷа чӣ? Вай ҳуҷраи ҷарроҳӣ. Ҳуҷраи ҷарроҳӣ ҳамин аст. Ҳамаи ҳамун таҷҳизотҳо ҳастанд, инструментҳои ҳозирзамонӣ ва стерилизаторҳо, ин стол, ин лампҳо ҳамаш ҳастанд инҷа. Инҷа мо ҷарроҳӣ мегузаронем. Ҳамаш ҳастанд. Ин кабинет, кабинети барои аппарати андрогин мегӯянд. Ин яке аппаратҳое ҳастанд ки асоси табобати ҳамин касалиҳои простатиту бефарзандӣ ҳамин аст. Ин аппарат як 6 намуд таъсир дорад. Ҳам воспаление мегирад, ҳам корҳои вай тухморо нағз мекунад, ҳам иммунитетро баланд мекунад, баъд мушакҳову нерву ҳама чизе ки ҳастанд онҳоро корошон мекунад, рагоро вай мекунад, рагои хунгардиро корошсоз мекунад. Ман як 6-7 намуд таъсир дорад ва ба беморое ки дар ин муолиҷа мекунанд ва ё баъзеро бо мехозанд ки 6 моҳ пас, 7 моҳ пас бо такрор кунанд, барое ки барои таъсирш хуб аст, барое ки ин на ки простатит, баъзе корҳои мардонагиро нағз мекунад, спермограммаро нағз мекунад, баъд беморо худшон нағз мекунад, барои иммунитетро баланд мекунад. Ин ҳама тарафа дорад таъсир, барои 6 намуд таъсир ай лазер сар кардаги то магнит электростимуляция бисёр аст, як 5 датчик дорад. Ай қафо мемонанд, ай пеш дар шикам дута, ай миён мемонанд, дар чашм мемонанд, очкиёшкади ҳама тарафа. Ин кабинети процедурный. Кабинети процедурный. Дар ин ҷо мо қариб тамоми намудҳои анализҳоро мегирем. Дар ин ҷо қариб 9000 намуди анализ мегирем. Мо ба 1-2 лабораторияи калонтарини Москва ҳамкорӣ мекунем. Баъзе анализҳоро инҷо мекунем, бисёртарашро онҷо мефиристем. Дар давоми анализ як сутка, як рӯз бигем, бисёри анализҳоро мо ҷавобшо мегирем. Лекин баъзе анализҳо ҳастанд ки мо бояд вайёро камтар тоқат кунем ё интизор кунем, барое ки вайё технически мегӯянд, ай тарафи техникалӣ вайё дер мешаванд. Мисол бигирем, барои касалиҳои простатит яке анализҳои бигем дар кӯрӣ ин секрет ё сок пристаточный железа мегӯянд, ҳамун сокшо мегирем. Вай вақте вай мегирем, вай дар ҳамун чиё зарфо мешинонад. О чӣ хеле вай баҳор сабза мегирад, мешинонад, вай 3 рӯз 4 рӯз бояд баъд бирояд. Вақте ки агар вай уже баромад, баъд мебинад, ки микроб ҳаст ё нест. Агар ки микроб ки бошад, бояд 2 рӯз дигар бо вай давом метиҳад. Барои чӣ? Мебинад, ки ҳамун микроб дар кадом антибиотикҳо таъсир мекунад. Барои ҳам як где-то ай 5 то 7-8 рӯз ҳамин давом анализ. Барои як ҷавоби анализ. Баъзе анализҳо мегӯм, не ки основной анализҳое ки мо мегирем, як рӯз, 2 рӯз баъд тайёр мешаванд. Дӯстони азиз, хоҳиш мекунам, ҳар як сухане профессор мега, агар ки нафаҳмед, ақиб гарднем, боз ҳам гӯш кине, ки яъне барои ҷамъиа, барои, боз мегӯм, фарзандҳо, барои ояндаи худмон ин дар кор мешавад. Ҳаминҷа, доктор, агар қайд кунем масъалаи нарх навои анализ, ма ӯ видеоҳои гузашта ёдтон бошад, мо анализ гуфтем, омадан анализ спордан, баъд баҳс шид, ки чун иҷа сухан гуфте, иҷа сухан, яъне ки то ҷое ки ман медонам, анализҳо ҳар нарха мешаванд, яъне бисёр аст. Аз ҳама қимати шумо, анализи шумо чӣ мешавад? Масъалаи дигар нархномаҳоро, бародарҷоно, иншоалло дар баъдтарак мегум ту, иншоалло шояд доктор Муродбек гавзан ё какай Шамсин ё доктор худаш. Масалан, анализ қимати чанда мешавад? Агар дар бораи анализҳо чӣ, мисол мегирем, баъзе анализҳое ҳастанд, ки барои бефарзандӣ, барои гармон мегӯянд. Оно мисол як анализ тоқаш қариб 4 то 5 ҳазорша мумкин аст. Лекин умуман бояд гап зан, ман фаҳмонам, ки агар вай оилаҳое ки мисол бефарзанданд, пеши мо ташхис меоянд, мо вайро бояд мувофиқи стандарти ё европеӣ ё умумиҷаҳонӣ бояд ташхис кунем. Дар мо лабораторие ки мо вай ҳамкорӣ дорем, вайо нархҳошон қимат нестанд. Мо махсус вайро гирифтем, ки камтар барои мардум айкунем. Лекин бояд фаҳмед, ки миёна ташхиси миёнаи мисол одамои фарзандам меоянд, барои мардак ман мегӯям, где-то 18 000 мешавад. Инҷа ташхиси духтур, инҷа ду намуд УЗИ, хун мегирем, барои инфексион мегирем, ай секрет пасак, қариб як 8-10 перечень ай хун мегирем, инфексион, вирус ҳама. Барои ҳамин вай хоҳем нахоҳем мехоҳад, барое ки нархҳо дар дигар клиникҳо нисбат ба мо қариб 2-3 баробар зиёданд. Барои мисол, НСМ клиника мегӯяд, баъзе тоҷикҳо мегӯянд, бечоро баъд бугашта пеш меомад. Барои ин минимали 50-60 ҳазор. Дӯстони худо, яъне гӯш кунед, шумо вақте ки 18 000 гуфт, я анализ тоқа нест 18 000. Яъне ки вақте як шахсият меояд, мехоҳад ки бифаҳмад, ки барои чӣ ман фарзандам ёвум ё ки фарзанд шидагия дар дием гудакаш чуа наёфтааст як тӯли 5-6 сол, яъне общий анализ то таи 18 000-а меравад. Дар назар бигиред, ки дар ин мақсад тамоми анализ, общий анализ мешавад таи 18. Мумкин як ташхис, як анализи кровь мегирӣ, мерай, мумкин арзонтар аст. Ба он хотир я ба назар бигире, ки фақат общая ё ки аз занона ё мардона общий анализ. Сабабҳои ман гуфтам, ку сабабҳои бефарзандӣ бисёранд. Мо бояд ҳамун сабабҳоро биёем, сабабҳоро ба як анализ ёфта намешавад. Мувофиқи стандарт ёро мо худ баровардагӣ нестем, ин стандартҳои умумиҷаҳоние. Мо мувофиқи ҳамун стандартҳо бояд инро ташхис кунем. Барои ҳамин ҳамун стандарт чанд анализ мешавад, бояд ҳамунро бинем. На ин ки мисол бигирем, баъзе одамое ҳастанд, ки баъзе мардоне ҳастанд, ки вайда мисол камтар мумкин ғалта, баъзеаш мумкин зиёд, барое ки чандта сабаб дорад. Ку вай як хел ҳастанд, ки мисол модарзодӣ вай ягон иллат доранд, вай камтар анализо дигар хеланд. Мо мисол вай гармоно мегӯянд, ягон чи ҳастанд, ки қиматтаранд, вода мумкин камтар қимат, баъзеш бо камтараш намегӯяд. Лекин мо бояд мувофиқи ҳамун стандарт ташхис кунем, ҳамун сабаби касалат меом, ки тавбат кунем, на ин ки як спермограмма спори, дар ҳамун асоси як спермограмма вай одама вай тавбат карда намешавад. Ина бояд шумо фаҳмед. Ё ки касалҳои мисол простатит, мо хоҳем нахоҳем, духтур бояд бинад, духтур бояд дута сета анализа бояд гирад, духтур бояд ҳатман УЗИ кунад предстательный железа ра. Фаҳмидед, баъзе вақт мешавад, ки хуншам гирифтан накор. Бораи касалҳое ки мисол бигирем простатит дорад, бисёраш вая бо мардишу систай, вайро бояд гармоношо гирифтан дар кор, бинем, ки ҳамун гармоно чӣ хеланд. Мисол бигирем, гармони тестостерон паст боша ё ки баланд боша, хайр, нормал, як паст боша, вай дигар хел табобат кардан. Барои ҳам қара мо бояд ки ани простатит, мо мегӯем, простатит қариб 12 намуд мешавад, лекин намудҳои асосиш ду намуданд: простатите ки мегӯянд микроб дорад, простатите ки микроб надорад. Бо ҳастак простатит мисол хронический мегӯянд, ки бо вай худаш бо панҷ намуд мешавад. Мо ӯро бояд аниқ кунем, барое ки ҳар як намуди ин табобаташ дигар ҳар хелай. Ин стандарт надорад, ки мисол ҳамаи простатит як табобат, як доруш, ҳар намуда. Барои ҳамин ташхис ҳами хеле. Баъзе касалҳо ҳастанд, ки мисол мебиёнд, он анализ чиз дар кор нест. УЗИ карди, диди, як се анализ мегири, ва дигар касалҳои терапевтический мисол. Барои ҳамин ҳамаро мо буфаҳмем. Ё мисол касали варикоцеле. Барои касали варикоцеле ва ҷарроҳӣ кардан мо бояд анализ хун ҳамаша бигирем. Мисол бигирем гепатит меган, сифилис, ВИЧ, общий хун, ну хундан. Ё ҳамаш бояд бошад, намуша вай бояд нагирем, операция мумкин нест. Барои ҳамин ин ҳамаи қоидаҳоро мо бояд риоя кунем. Иншоалло. Дӯстони азиз, ман Аллоҳ шоҳида, ки хеле хурсанд мешавам, ки пеш барои як больница рафтам ва ким гуҷоро мерафтем, пеши ырыс сад гап чапт мекард, чурка пурка, хулоса пас назанем ырысонам. Алҳамдулилло, ки бародаро тамоми, яъне ки аз кафеву аз больницаҳову аз ҷоҳои беҳтарин ошхонаҳо, ресторанҳо сар кардагӣ, мардуми мусалмони худ, хусусан мардуми сарбаланди Тоҷикистон уҷе пеш рафта истоданд. Яъне ки ҳама вақт ҳаракат кунем, сарҷамъ бошем, бахилия дур кунем, дастгирӣ ҳамдигар кунем, иншоалло. То ҳамчунин профессорҳо ки ҳастанд, қадри ёро донистан дар кор, чӣ профессорай, чӣ мулоҳай, чӣ қориай, чӣ мақсад таксистай, чӣ корагаре ки дар ҳамин шаҳрҳои ғарбӣ дастгирӣ ҳамдигар мекунем, бояд қадри ёро донистан дар кор. Аз даст мераванд, худо омшона дуруст кунад, баъд ба қадри ё мерасем, ки дертар мешаванд. Ба он хотир боз мегӯм, шегиронаи тенҷи ободӣ кардан дар кор. Дастши бо иншоалло ҳоҷиҷон нишон диҳем. Баъд дӯстони азиз, хоҳарое ҳастанд иҷа, барои яке модаро барои капель мондан метавонед биёед ҳамҷа капель монед, ё ки масалан ҳамин хизматрасонӣ дар ҳамин больницарам ҳаст ба сатҳи аъло. Агар биён як капель бомона бирава, одам чанд сум мегирад ҳамҷа? Ҳамин дар бораи капель мудан мегӯем. Ҳамин капель мудан дар ҷое ки бирад, мисол бигирем, бояд фаҳмем, ки нархи ҳамин як уколе ки внутренний мекунанд, ку а 150 то 100 сум дар ягон кам нест. Дар яки клиникҳои пасша мегирем, мисол баъзи 300 сум. Вақте ки дар инҷа укол мекунанд, 500 средний, да? Вақте ки дар инҷа дар вай капельница мемонанд, инҷа вақте бисёр мегирад, барам қара ай 800 боло мешавад. Яъне капель мондан 800 рубл, укол кардан мақсад дар укол, укол 200. 200 рубл, агар ки уколи внутренний кунанд. Баъзе вақт мешавад, ки мо мисол як капельница сета мемонем. Бале. Вай где-то ҳазорро мехел мешавад, да? Мақсад ҳамин ин саволҳое ҳастанд, ки дар сарои баъзеҳо меоянд. Мо қариб 90 000 подписчик дорем ё зиёдтаранд. Яъне ки саволҳо ҳама чӣ барои чӣ мегуфт айдарни ё ҳама рафкашон шуморо битем, ки ҳамин саволҳоро наши оҳ иш чӣ шува. Кабинети невропатолог ва терапевт. Дар ин ҷо ду та мутахассис қабул мекунанд: терапевт ва духтури невропатолог. Духтурои бо таҷриба, ҳар ду духтуро тоҷиканд, таҷрибаи калон доранд, ҳам дар Тоҷикистон кор кардаги, ҳам дар Россия кор кардаги, ҳозир дар инҷо кор мекунанд. Барои ҳамин касалое ки мисол гирем неврологический, невропатологический, асабшинос, терапевтический ҳозир бисёр шудагӣ. Барои ҳамин инҳоро мо дар инҷо ташхис мекунем, анализ мегирем, онҷо кардиограмма, дута намуд кардиограмма дорем. Хай, баъзе анализҳое ки дар кор ҳамҷо мегиранд, баъзешо мефиристем ва ё ҳаматарафа ино ташхис карда. Баъд дар инҷа мутахассисҳои мо бисёр вай мекунанд, хатна мекунанд. Барое ки одамое ки оилаҳое ки, значит, фарзандошро хатна мекунанд, ҳозир бисёр шудагӣ муроҷиат мекунанд. Инҷа мо махсус аппарат дорем, мебиям. Ба лазер? Лазер мекунем, як давоми ҳамун кор як 5 минут меравад. Чанд сум ҳамин хатна кардан, яъне дар инҷа ба тамоми чӣ мегӯянд, сифату тозагиш? Значит, мувофиқи чӣ хел мегӯянд, мувофиқи вай бигирем, ай 6 то 8 ҳазор. 6 то 8 ҳазор. Бачаҳое ки мақсад дар инҷа фарзандоту мақсад уҷа бача кардан, таваллуд ёфте, дори бачаҳо намедонед ки ҷо хатна кардан дар кор, яъне ки ҷои доктор зиёд, чун иншоаллоҳ духтурои беҳтарин дорад, хирургҳои хуб дорад, метавонед ҳамҷа биёед, бачаҳотонро мақсад хатна карда, яъне ки дастшонро ҳалол кунед, гуфтем гапи кучагӣ. Ай нархшо ай 6 то 8 ҳазор ай. Баъд доктор, як савол дига, ки яъне ки ҳоз шумо гуфтед, терапевт дорем, хирург дорем, худо накарда яке ягон чӣ шад, на вызов меравам, барои ки саволҳо шояд бишаванд. Яъне файрод Не, мо касалҳо бисёр шамҷи мебарем, мо на вызов ҳозир вай намерем, ҳозир пока ҳозир бигем шароит надорем. Шароити рафтан ба хонаҳоро шароит надорем, лекин оянда план дорем. Духтури хатна ба хонаҳоро меравад? Духтури хатна ба хонаҳоро меравад, агар дар кор шуне, ки мо бисёртар дар барои чӣ дар инҷо мекунем? Барое ки мо дар ҳамун ҳуҷраи ҷарроҳӣ чӣ хел мегӯянд, ӯ тоза. Мисол бигирем, ман худам ҳамин вақте муқоиса кардам, Он фарзандои кӯдакое ки дар хона мекунанд, иное ки дар инҷо мекунанд, байни ҳамиён муқоиса кардан, ҳамун осложнение ш дар унҷо бисёртаракай. Варам мекунанд, чир мекунанд, унҷо бисёртаракай хона. Инҷа ҷои тозаай, ҳама ҷо асептика мегӯяд. Барои ҳамин мо бисёртар бояд мекунем ки ҳамҷо кунем. Ин қабулгоҳ, дар ин ҷо доим администратор мешинад. Ини номер, рақами телефони мо дар мемонад, дар сайта буд. Вақте шумо занг мезанед, баъзе вақт мешавад ки инҷа банд аст. Мисол мегирем, як як бора мешавад ки се кас, чор кас занг мезананд, баъд телефон банд. Баъзе вақт одамо хафа мешаванд. Хай, ин ман таърихи ё анъанаи тоҷикоро медонам, ба таҷрибаи худам, як бор занг зад ки нагирид, вақт қарш менад. Барои ҳам қара метавонед 10 минута, ним соат пас бо сар занг занед, як соат пас занг занед, хулишан синало ҷавоб метиҳанд. Барои ҳамин майл нашавед. Барои ин доим ягон кас шидагия, ё Муҳаммада, ё дигар кас ҷавоб метиҳанд телефон. Хуб, доктор, раҳмати Худо барои сухани хубат. Иншаалло, шумо айдини кортон шед. Доктора ҷавоб додем, пештар биёда, акман гап занам. Акай Муҳаммад, дӯстони Худо, инҷа ду телефон мондагӣ, ҳаракат мекунанд ки ҷавоб ган, иншаалло. Аз ҳар як қадами шумо хоҳиш мекунам ки вақте занг заде, занят боша, яъне се чор кас звонок мешавад, боло да боло 20 минут, 10 минут, яъне ки имконият боша, камтар бести баъдтарак занг занед. Ҳолате ки занг мезанед, хоҳиш мекунам, бисёр ждать на. Мақсад чи не, ҳама иҷоту нақл накунед. Ака, доктор ҳаст, ман вақтам ҳамин хел, хеле касалам, қабулам ки запись мени, запись қати мебиёред. Кадмет ки омаде, хоҳиш мекунам, уҷа бахил аст. Одобу ахлоқи мусалмонӣ, хусусан тоҷикия, яъне ки чӣ кунӣ, риоя кунӣ. Иҷа дигар, яъне ки дигар миллатҳоро меяд, то ки наханданд. Баъд ҳаминҷа меем ки ҳамун форма курка, ҷои буровардани либосро кашор кунӣ, яъне ҳамаи чиз қонун қоида. Больница ҳай, больница й бо чӣ мегӯям, сифати аъло соз карагия. Масъалаи нарх наворо нагуфтем, дӯстони азиз. Пештар валан биё ки овозам рава. Нарх наво, дӯстони меҳрубон, УЗИ ш, УЗИ, яъне барои модарон, хоҳаро, акаву додарон, кӯдако аз 1000 сум сар мешавад, зури зуриш то 3500. УЗИ кардан, яъне ки ҳамон вуҷуди инсонията. Масъалаи агар қабули духтурҳо бугӯй, дӯстони меҳрубон, 1000 сум, 1500, хай, вобаста ба ҳамун касалтун, бемортун. Агар ки профессор худш қабул кунад, шояд 2 то 2500, шояд ё ки зур то се, яъне вобаста ба ҳамун касалтун, то чанд қад шумо суҳбат мекунад, шуморо масалан ташхис мекунад, як лёгкий мекунад. Ба ҳамон хотир нарх навошон қимат нестай. Адресош дар рӯи экрананд. Аз шумо хоҳиш мекунам ки мо мусалмонем, ҳаракат кардем барои тоҷикои худмон, ҳами реклама накунем. Шумо чӣ мекунанд, ҳамун дуои нек ва лайк ва поделиться ҳами видеоро, ки то мардуми мусалмони худмон, то мардуми тоҷики худмон ҳами видеоро бибинад. Худованд нигаҳбонту боша, акай Муҳаммадҷон, саломат боша, акай Шамсҷон. Хай, дӯстони меҳрубон, ҳар як чиз буд, ба хотири Худо. Видео медонам дурозай, аммо фоиданок. Ман ҳаракат мекунам ки ҳамия дигар дар эфиро эфир подключать кунам, то ки мардум буфаҳманд, буфаҳманд, буфаҳманд. Яъне як ҳафта, шояд як моҳ ҳамиамон эфир подключать кунам, баъди баромаданаш боз. Худо нигаҳдор. Худованд аҳ касал наше, исинат бе кадми бемор шиде. Ина неумро дар рӯи экран интизор ши, ай соати 9 саҳар то 9 шава. Ними шава занг назане, телефона набардошт, исне 9 саҳар то 9 шава. Ман ин видеоро шояд бегай бимонам, аммо исён мекунем, иншалло, ки тамошо мекунед.